салом алейкум сунни азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем ба соне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед сунни азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. ина хонаи замини фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, кӯчаи 4-1, деҳаи меҳробу учкулу 8 сотиқ замин, 3 дар хонаи зист, баня, ошхона, анҷомхона, об, свет доимӣ ҳаст. ҳоҷатошам 800%. нархаш бошад бо маслиҳат. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина хонаи замини фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, деҳаи тангаӣ, 4 сотиқ замин, 2 дар хона, калидор, ҳаммом, газхона, ҳоҷатхона, боз фундаменти, 3 дар хона, кухни, баня, рехтагӣ тайёр. гирди хона маҳкам карда шудааст. дарвозаи замонавӣ дорад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳоҷатошам 800%. хона ремонти миёна дорад. нархаш бошад 150,000 сомонӣ боз савдо мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. дар рақамҳои имо, вайбер, ватсап мебошад. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони фирдавсӣ, якомнатоа квартира дар 3 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад 150,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳоҷатошам 800%. хона ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони рӯдакӣ, якомнатоа квартира дар 2 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад 140,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳоҷатошам 800%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. хона срочно фурӯхта мешавад. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, дар повороти ленинград, каничкаи маршруткаи 41, 45 ва ғайраҳо. якомнатоа квартира дар 4 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад 140,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳоҷатошам 800%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони рӯдакӣ, дукомнатоа квартира дар 2 этаж қарор дорад. 60 метр квадрат нархаш бошад 110,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳоҷатошам 800%. хона ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони сино, якомнатоа квартира дар 2 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад 110,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳоҷатошам 800%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам.